Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз чӣ хеле десем бардро бо як навори пачкаи дига барои шуморо тайёр кардагем. Бисёр навори хубай бардро. Ана дар ин навор чӣ ҳастай? Озима шуморо мегум. Заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ҳастай ва квартираҳои арзонай. Нархоша тамошо кунем бардро, роҳат кунед. Касе ки сум дора боварӣ дорам ки ай ҳамин навор ягон хона замин квартира мехаренда бардро. Нархҳои беҳтаринай. Видеоро то охиша тамошо кунед. Хулоса ҳамаша мефаҳмед ва аз куҷое ки замин хона квартира дар корай дар комментария бинависен ва ҳамун як дона лайк беплан биҷиқен. Касе меҳмонен подписатсия кунед. Ин рақамҳо барои ягон чи реклама карданай. Рафтем ака. дӯстони азиз, додараке дар навор дидесен беморай вақти таваллуд шиданашда соз бидай я 3-4 рӯз пасаш айзону поён бардро почааш сирх шидай, баъди сирх шиданаш я 2 рӯз пас сиёҳ шидай. Айнукои чилекш бардро сиёҳ шида боло рафтай, дига илоҷиш нашидай. Почаша айзону поён биридиян. Чхеле дар видео дидесен бардро. ҳозираш дар ин видео дар беморхона ҳай 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас касали припадка мешава. Ана балнисаш мебаран бардро. духтуро меган ки асабошам касал бидай. падаршон хоҳиш карданд ки имконият дошта бошанд, бародаро, апашко, модаро чанд имконият дошта бошанд, ёрдам кунанд гуфтагия барои дорувош, барои мисол насиб иншоалло камтар калонак шидай, мисол протезаш мечасподиянд дар почаш. хай бардро мисол ин вақта бояд ин додарак раҳ бигарда. хай сабаби ки ҳамин почаш ҳам хеле раҳ гашта наметона. агар бардорои азиз, хоҳаро, апашко чанд мисол падаршон хоҳиш карданд ки чанд дошта бошанд, ҳамиқа мисол мада ёрдам кунанд барои дорувош ё протез мечаспондиянд шавад. хайна бардро мисол бо хитон гӯш кунед. дӯстони азиз, навора сар кардем. ана ака бо диққат видеои моро то охирша гӯш кунед. қизиқи бад омадагиайда. эълон сар шид дӯстони азиз. як бародар да як подписчики хидмда квартира дар корай. ай шаҳри душанбе. то 130 000 сомона мехарам гуфтесай. сумаш нахтай бардро. марҳамат, касе ки квартираи фурӯшӣ дора, мисол то 110 000, 120 000, 130 000, инам яка мехара, пулаш нахтай бардро 130 000 сомон. хай мисол 140 боша майли ина. яке дора охи мисол 140, 130. касе ки дора бародарҷоно, инами рақамҳода мисол муроҷиат кунен, ватсапам доштай. дӯстони азиз, эълон мона давом метем. ози хонаҳои заминиро гап мезанем, баъд заминҳои фурӯширо, баъд квартираҳои арзонда мегзарем. бо диққат хушрӯ гӯш кунем. срочна хонаи фурӯшӣ бардро қарор дорад дар тарафи Шарора, маҳаллаи Ганҷрез, пеши тахтабозори Шарора дай бардро. дар 2 сотиқ замин 3 дар хонаи беҳтарин кардагия проекти хуб даққатӣ бардро. ҳамом дар даруни хонаи ремонт чихай бардро коробка, хонара ба ғишти пухта вардоштагиянд. фундаменти хонара баланд рехтагиянд, фундаменти гирди хонарам бардро рехтагиянд. қариби хона да ҳамсоя ҳастанд, зиндагӣ доранд. дӯстони азиз, ҷои беҳтарин да, ҷои хуб да. нархша 75 000 сомонӣ мега. бовар кунед, беҳтарин нархе 75 000 сомон. ана 3 дар хонаву 2 сотиқ замин. мақсад бо фундаменти гирди заминам рехтагӣ бидай. марҳамат, бардро маълумоти бештара шумо метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. хонаи арзона 75 000 сомонӣ да бихарен. бардорои азизам, эълон монад давом метем. ана бахилӣ накунена, ҳамун як дона лайки беплан биҷиқен. раҳмат барои дастгиритон, шерои нар. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, қишлоқи Лолазор да бидай. беҳтарин ҷо да бовар кунен. 8 сотиқ замин дора, 3 дар хонаи беҳтарин кардагиай. ремонташ миёнай. хоб бардро кат дора, ҳуҷҷатхона, ҳамом ҳастай, гирди хона маҳкамай, дарвозаи калони хушрӯ задагия бардроли дарвозаша бинед чӣ хел фасонай мисол. шумодан маъқул мешава. хоб ову свет
дора, дарахтои мевадиҳандаам доштае. Ана ки дӯстони азиз нарша гӯш кунед. 8 сотиқ замин 3 дар хонаи беҳтарин дар ноҳияи Данғара тарафи Лолазорашда нархаш 130,000 сомонӣ мега. бовар кунед 100% меарза. ина номрои телефонаш номрои Тоҷикистон ҳам астай, номрои Россия ҳам астай. занг бизанед хонаи хишрӯра 130,000 сомонда бихарен. ина дарвозаи хишрӯр. бисёри бардорҳо ва пашкоҳ модарои мо нависта буданд ки аз шаҳри Душанбе ҳам ягон хонаи арзон мода биёвен. гап нест бардорҳо. ина хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи политехникумда будай. хай бардорҳо я 7 километр дуртар тарафи политехникумда. хоб 3 дар хона 2 сотиқ замин ремонт кардагия чӣ хеле десен ремонти фасон, люстрои гизала, ана дарвозаи фасон. хоб ба ягон сексия ҳам боша алиш мекунем, ба ягон квартира мақсад боша алиша мекунем ё мефурӯшемша 165,000 сомон бардорҳо. 165,000 сомон ё мефурӯшаша ё ба квартира алиш мекуна. ина номрои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам, ана гӯш карден накарден, гуфтам ки аввал хонаҳои заминиро гап мезанем, баъд заминои фурӯшӣ, баъд квартираҳои фурӯшӣ. ина аки вақти соат шомад бардорҳо заминои фурӯширо гап мезанем. хишрӯ гӯш кардесен охӣ. хоб замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, яхе стройматериалаш овардагияй. 7 сотиқ замин дора, 3 дар хонара фундаменташ рехтагияй. ову свет дора, ноҳияи Фархор, участкаи Кали Маркс нависаи хал бардорҳо. хай занг мезанем мепарсен ки мисол ҷои ноҳияи Фархор дай калхози Некманзар ҳам хеле ном доштаи дӯстони азиз. камтар қиин шид хондан роси гап. нарша 40,000 сомонӣ мега. 7 сотиқ дар ноҳияи Фархор 40,000 сомон. занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ана як дона лайки бепила биҷиқем, бовар кунем бисёро тамошо мекунем намеҷиқене. чӣ баба сабабаш да чӣ боша боя хелеш дизлайк мемона. абача ҳаму дар комментария бинавис ҳаму нозикиёмона бо ислоҳш мекунем охи хатогиёмона. дӯстони азиз, замине десен қарор дорад дар шаҳри Исор. 7 сотиқ замин дора, яхе стройматериалаш овардагияй дар шаҳри Исор, деҳаи Ортабыз. хоб дар наздикии мактабам хай бидай нархша 45,000 сомон туғри гуфтесам бардорҳо. 7 сотиқ замин дар шаҳри Исор 45,000 сомон. беҳтарин нархе, бовар кунед. ина номрои телефонаш касе харидори аниқем бародарҷоно занг бизанед. 7 сотиқа аз шаҳри Исор 45,000 сомонда бихарен. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ана камкам шӯхӣ карда гап мезанем. дӯстони азиз, настерино созай барои ҳамин шӯхӣ мекунем. агар настерин надошта бошем ягон шӯхӣ намекунем, сериёзни қавақо дохтагӣ гап мезанем. барои ҳамуи қавқара аҳамият натен, шерои нар. дӯстони азиз, замине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яхе стройматериалаш овардагия 4 сотиқ замин, хай ҷои беҳтарин дай. занг мезанед мепарсен, ана наиҷа гуфтагия ки адресоша. хоб қариби таксиҳои Хуҷанда будай бардорҳо. шаҳри Душанбе, қариби таксиҳои Хуҷанда 4 сотиқ замин, нархиш 70,000 сомонӣ. марҳамат бародарҷоно, заминхаро занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ана оз заминои фурӯширо гап мезанем, тамом мекунем, баъд квартираҳода мегзарем. ин замине десен бардорҳо қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинааш Регар, дар райони Долонсой ҳам хеле ном доштай. 10 сотиқ заминай, яхе стройматериалаш овардагияй. соҳиби замин мега ки 10 сотиқ замин дорам, срочни мефурӯшемша, 5 дар хонаи дигара фундаменташ рехтагияй. ана аки бардорҳо нарша гӯш кунед. нархиш 65,000 сомонӣ мега. беҳтарин нархе, бовар кунед, ҷои хушрӯ, боду ҳавои тоза. барои дача зур айда, мисол як квартира дошта бошӣ ё баъд мисол иҷара дача кунӣ хубай. 10 сотиқ замин дар шаҳри Турсунзода 65,000 сомон. занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. аки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ба хотире ки бардорам квартираҳои арзон мемонам, ҳамун як дона лайки бепилам биҷиқем. дизлайк намонем. бо дизлайк монден хай мефаҳмам ки ҳамун одамое ки маро бад мебинанд аввоан. шухут мекунам, шерои нар. дӯстони азизи, квартире десен қарор дорад дар шаҳри Исфара, як хонага дар 2 метраш қарор дорад, 34 квадратни метр, райони Навобод. дӯстони азиз, ҳамин адрес дабдай шаҳри Исфара, райони Навобод. доми пешинаи хона ремонт кардагия мега.
дӯстони азиз, соҳиби квартира мегӯяд, ки дим этаж дай балконаш ҳастае, яъне ки балкон дорад, дар трезоша пластика часпондагӣ бидиан, хонара бардро нав ремонт кардагиай. нархиш 110 000 сомонӣ. Дар шаҳри Исфарай бардро як хонага 110 000 сомон бо арзонуш мекардай. Беҳтарин нархе. Ина номерои телефонаш занг бизанед. бардорои азизам, чӣ хеле ки дар картинкаи видео мон давдум, яъне аблошкаи видео сехонага 105 000 сомон. Ина бардро ҳамун сехонагае ки таърифш мекунем, мисол ба хотири ҳамин бисёр даромаден мумкин. дӯстони азиз, хушрӯ гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истиқлол. Сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 48 метри квадратияй. кӯчаи Ширин Шоҳтемур навистагиай. домои пешина хона ремонти хушрӯ кардагиай. ремонтиш хай созай, бардро мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. соҳиби квартира мегӯяд, ки сед архона, дута балкон дора. нархша чӣ хеле гуфтам, 105 000 сомонӣ. беҳтарин нархе. ина номерои телефонаш занг бизанед, номерои Тоҷикистона. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гӯш кардесен, ҳам хеле гӯш кунем бардро анаи квартираи арзон да мегзарем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ. бихонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 60 квадратни метр. домои пешинае бардро хона ремонт кардагия, мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. қариби стансия поезд навистагиай. ҳамин территория дабдай дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ. бихонагае бардро бо як бор дига мегумтон, нархиш 130 000 сомонӣ мега. беҳтарин нархе, бовар кунед, 100% меарза. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. овозо гирифт чӣ? хоб, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 46 метри квадратияй. домои пешина хона ремонт кардагияй. дар ноҳияи Рӯдакӣ 5 микрорайон да будай, харидори аниқ боша занг бизана. бо маслиҳат мекунем. номером 24 соат кор мекуна. имо ватсапам доштае. нархиш бардро дар ноҳияи Рӯдакӣ якхонага нархиш 160 000 сомонӣ. беҳтарин нархае. ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, ин буд навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. чӣ хел буд? маъқул шид, нашид, хайрости гап ман намедонам. ин мисол фикри шумоай. мумкин ки маъқул шида боша бардро як хеледа, хай мумкин маъқул нашида боша. хоб бардро, агар видео маъқул шида боша, ҳамун як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен ва касе мисол то охири видеоро тамошо кард, дар комментари рақамӣ як гап бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатъиман ҳам хеле чақчақ карда тамошо карден. ва бардро як чиз дигарро да ёдтон биёрам, мисол да ёдам омад мегумтон, касе ки меҳмонем бардро дар канали мо подписатсия кардагӣ нестен, агар форатон ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунен, ҳатман бардрои нами кнопкаи подписатсияи намира биҷиқен, ҳамун колокончика, малакончика, унамуро ҳам биҷиқен. мисол вақти мо видеои нава мепартоем, шумо сразу бохабар мешавед, медрои видеои нави моро тамошо мекунен. раҳмат барои дастгиритон бо як бор дига бардро. бисёри бад гап задем, не ки дар ҳамин видео ба фикрам. ана аз куҷое ки хона, замин, квартира дар корай, дар комментария бинависен. ман ҳаракат мекунем ки дар видеои оянда бимонам бардро. агар ягон мисол бародарҷоно хай мисол чӣ хел бигум, ягон гапҳои мо шуморо маъқул нашида боша, пешакӣ бахшиш мепурсем. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. худтона эҳтиёт кунед дӯстони азиз. хай.